салом арз мекунам ба бинандагони азиз. Шалогу хоҷа ҳастам. бори дигар аз студияи марказии радиои озодӣ дар хидмати шумо бинандагони азиз, чун ҳамеша дар ҳамин вақт, яъне соати 10 бо вақти Прага, соати 12 бо вақти Москва ва соати 2 бо вақти душанбе. Ва сипос аз яку яки шумо барои ҳамроҳиятон, барои он ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доред аз Озодӣ видео, канали радиои озодӣ дар ютуб. Ва фаромӯш накунед ки баъд аз 3 соати дигар мо барнома дорем, барномаи хабарӣ ки 15 дақиқа идома мекунад ва хабарҳое ки ҳоло ман дар ин ҷо барои шумо мегӯям, дар барномаи хабарӣ бо тафсил бароятон баъдан хоҳем гуфт. Постгоҳҳоро зиёд карданд дар роҳҳои вилояти Хатлон. Аз субҳи имрӯз аз ҳисоби кормандони мақомоти интизомӣ ва бозрасии давлатии автомобилӣ дидбонгоҳҳои иловагӣ гузошта шуданд. Таври худи ҳамкорони мо шоҳид гаштанд, ҳар мошине ки аз роҳ мегузарад манъ карда мешавад ва ҳуҷҷати ронандагону дохили худрафро тафтиш мекунад. Ба қавли мусоҳибони ҳамкори мо, полисия гурӯҳи дуздонро ҷустуҷӯ дорад ки бо ба яғмо бурдани маблағи калон фирор карданд. Дар барномаи хабарӣ дар робита ба ин мавзӯъ ба шумо аксу наворо пешниҳод мекунем ва агар тафсилоти бештар аз ин ба дасти мо расид, ҳатман бароятон хоҳем гуфт. Ҷасади прокурори вилояти Боткандро дар назди марз бо Тоҷикистон пайдо карданд. Тибқи хабарҳои расида, 2 рӯзи пеш прокурори ин вилояти Қирғизистонро мурда ва бо сари тирхӯрда ошкор намуданд. Прокурори 43 сола ҳамагӣ 5 моҳи пеш ба ин вазифа таъин шуда буд. Дар робита ба куштор фарди муттаҳам боздошт шудааст. ин куштор чӣ гуна ба амал омадааст, баъди 3 соат дигар ба шумо мегӯем. Дар зимн ин хабар дар ҳоле нашр мешавад ки вакили ноҳияи Лелак рӯзи 17 ноябр дар бемористони Бобоҷон Ғафурови Тоҷикистон даргузашт. Ин вакили қирғиз низ аз тир маҷрӯҳ шуда буд. Афроди номаълум аз пушташ паронданд ва ӯ наздики 2 ҳафта дар ҳолати беҳушӣ қарор дошт ва бо ҳамин фавтид. Вакили ҳалок шуда 32 сола буд. мақомот аз ҷинояткории ноболиғон нигаронанд. Бино ба омори нави Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, мизони ҷинояткорӣ байни наврасони тоҷик 48% зиёд шудааст. Мақомоти интизомӣ сабабҳои чунин омилро низ баён медоранд. Ба гуфтаи онҳо, нокифоя будани корҳои тарбиявӣ дар муассисаҳои таълимӣ, муҳоҷирати кории падару модар ва таъсири бади технологияи муосир наврасонро ба истилоҳ ба роҳи бад бурдааст. аз ҷумла гуфта мешавад, дар 9 моҳи соли равон беш аз 4000 рейду амалиёти муштарак анҷом шуда, ҳуқуқвайронкунии 13000 ноболиғ ошкор шудааст. 98 ҳолати монеъ шудани падару модарон ба гирифтани таҳсилоти ҳатмии асосӣ ҳам ошкор шуда. Нисбати ин ҳолатҳо парвандаҳои ҷиноятӣ бозгардидааст. дар ин муддат танҳо дар шаҳри Душанбе аз ҷониби ноболиғон 20 ҷинояти авбушӣ, аз ҷумла задухӯрди хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо истифодаи яроқи сард сабт шудааст. таҳлилгарон ба ҷаҳлу ҷангҷӯ шудани хонандагони макотибро дар зери муҳити саросар аз таблиғи хушунату куштор мондани онҳо медонанд. ҳарчанд дар як соли ахир рафтани мактабхона ба марказҳои компютери манъ шудааст. шабонгоҳ гаштугузори гурӯҳии ҷавонон бештар мушоҳида мешавад. ахиран шаҳрдори Душанбе ҳам дастур дод ки кормандони милисияи пойтахт ба мактабҳо рафта аз ҷинояткории миёни ноболиғон ҷилавгирӣ кунанд. зиндагӣ идома дорад ва ё чӣ гуна як бунёд модарони танҳомонда ва занони хушунатдидаро зери қаноати худ гирифта барояшон дарси рушди шахсият ва оғози соҳибкориро меомӯзанд. ин занҳо ба қавле соҳиби нон шудаву акнун дар андешаи рушди тиҷораташон ҳастанд. агар шумо мехоҳед бо таҷрибаи андохтаи ин занон ошно шавед, пас 3 соат баъд моро дар барномаи хабарӣ ҳамроҳӣ кунед. зимнан интизор меравад ки имрӯз додситонӣ аз додгоҳ моҳлати зиндонро барои Ҳусайн Абдусамадов, муттаҳами аслӣ дар ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ дар Данғара талаб кунад. ҳарчанд гуфта мешавад, дар нисбати 14 нафаре ки низ дар курсии айбдорӣ дар робита ба ин ҳамла нишастанд, аллакай додситонӣ ҳарфашро гуфтааст ва барои бархе аз онҳо то 18 соли зиндонро хостааст. ва дар назар дошта бошед, мо ин мавзӯъро пайгирӣ дорем ва агар то 3 соати дигар тафсилоте дар даст доштем, мо ҳатман барои шумо хоҳем гуфт. ҳамин гуна мо хабару гузоришҳои зиёд дорем дар робита ба мавзӯъҳои мухталиф аз минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон ва ҳамкорони мо сари мавзӯъҳои муҳим кор мебаранд. аз ҷумла мо дар барномаи имрӯз дар бораи маҳдудсозии сомонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар Тоҷикистон хоҳем гуфт ки созмонҳои байналмилалӣ аз чунин иқдоми Тоҷикистон
тоҷикистон онҳо бисёр изҳори негаронӣ карданд ва гуфтанд ки бояд мақомоти тоҷикистон даст аз чунин амал бардорад ва бояд бигӯям ки маслуд шудани сомонаву хабаргузориҳо ва ҳамчунин шабакаҳои иҷтимоӣ баъд аз ягон ҳодисаи муҳим дар кишвар сар мезанад. аз ҷумла бозам ҳамон ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ дар Данғара, тазоҳуроти сокинон дар шаҳри Хорух ва қабл аз ба истифода додани нерӯгоҳи роғун, яъне чархаи нерӯгоҳи роғун дар 2 рӯзи пеш баъзе аз корбарон хабар доданд ки як рӯз қабл аз он, яъне рӯзи панҷшанбе дастрасӣ ба фейсбук боз шуд, вале дастрасӣ ба ютуб ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамоно маҳдуд аст. мо ҳамроҳ дар барнома бо ҳамкорони худамон суҳбат мекунем сари он ки то куҷо чунин иқдоми Тоҷикистон барои пеш аз ҳама кори хабарнигорони тоҷик мушкил эҷод мекунад ва худи хабарнигорон барои гирифтани маълумот аз ниҳодҳои давлатӣ ба чӣ гуна мушкилот рӯбарӯ мешаванд. хулоса моро пайгирӣ кунед, матолиби мо зиёд аст. баъд аз 3 соат дигар дар Озодӣ видео канали мо дар YouTube пахши мустақими барнома тақдими шумо